ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш эҷе. дӯстони азиз, дар имрӯзи навор 13 хона, замин ва квартираҳои фурӯш дорем. бардони азиз, заминҳои арзон аста ва квартираҳо ва хонаҳои арзоне ки через ватсап имо роӣ кардан арзоне. бардони азиз, бепасред ки соҳибои хонахашон роӣ кардаган. видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментира нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. бардорон, агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, ки замин, квартира, ки мошини фурӯшӣ, дар номерои имо ватсап роӣ кунем. бардорин азиз, мо дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 155 сомони 49 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори мо дар имо то падилиса кунен ва бошад наворо сар мекунем, рафтем. Якам квартираи фурӯшӣ. Якам квартираи фурӯшӣ мо бардорин азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт пеши посолствои Америкада қарор дорад. бардорин азиз, духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 55 квадрати метрай, навастройка, доми нав. бардорин азиз, ремонти нав беҳтарин кардага люкс. бардорин хона ҳамаи шароити зиндагиро об, свет, постель, ремонти замонави, кондитсионер, дута кондитсионер, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, қоидавия, термикс, оби гармуш, ҳамаш қоидавӣ кардагиай, абой, пабой, светомузика, лента, ҳамаш кардагиай. бардорин азиз, нархи ба хона бардон 470 000 сомона бо кадоми харидори анихай гуфтагиай, бо муомилаи хубам мекунем гуфтагиай, арзони хубам мекунем, яъне ки бисёр арзон мекунанд. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо номерои Россия ва номерои имо ватсапшам кор мекунад. кадомтон харидор бошед метавонед маълумоти бештарша гирем. дӯстон, гуфта намонад ки як бор такрор шавад. шумо агар ҳамин хел хона дорен, ё ки замин, квартира, мошин, ё ки ҳама ягон чизи дига бардорон, дар номерои имо ватсап роӣ кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем. дастгиритон фаромӯш накунед, як лайк гузорем ва дар комментар нависем ки чӣ хел хона, замин дар коре. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаштон кунем. бардорон, мо бошад наворо давом медиҳем. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. дуюм замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Дағара, дар деҳаи Шабрӣ. ҳамин хел маълумот аз роҳи Калонда наздик, пеши роҳи Калонда қарор дорад. дар наздикиш об ҳастай, свет ҳастай, ҳамсояҳо гирдашда зиндагӣ кардесиянд. ҳаминҷа пури хона ӯзамо зиндагӣ кардесиянд. бардорин азиз, ҷои хона уже ҳамвор кардагиай, фундаментиш рехтагиай, фундамент дарозиш 14 метр, дурнуш 7 ба 5, баландии фундамент 1 метр баланд рехтагиай, тайёра барои хона карда. бардорин азиз, нархаш дӯстон дар 8 сотиқ замин 30 000 сомона бо арзонам мешавад, муомила мекунем гуфтагиай. рақамҳои акаи Тоҷикистон рақамҳошон ҳаста ва рақамҳои Россияшон имо ватсапам дорад. кадомтон агар хариданӣ бошед бо арзонам мекунем гуфтагиай. марҳамат метавонед маълумоти бештарша занг зада ё ки дар имошон нависен, дига маълумотша пурсем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшии навбатии мо бардорин азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Тангой. бардорин азиз, ҳамин хел маълумот 4 сотиқ замин аст, 3 дар хона кардагиай, 3 дари хонааш уже ремонтуш кардагӣ тайёрай, 2 дари дига ҳам хона дорад ва иш ремонтуш нопурай, 5 дар хона ба фикрам ҳастай. бардорин азиз, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаша дорад хона, ремонти замонавӣ кардагиай, гирди хона маҳкама, дароза дагиай, дарахтои мевадиҳанда, оби гарм ҳамаш ҳаста, оби хунук қоидавӣ кардагиай. бардорин азиз, яъне ки 4 сотиқ замин ай. нархаш 180 000 сомона бо кадоми харидори анихай, бо арзонам муомилаи хубам мекунем гуфтагиай. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия имо ватсап дорам, кор мекунам. бардорин азиз, хона барои зиндагӣ карда ҳамаи шароиташ муҳайёай, бе ягон камбудиай, ҳамин кастумта мегирем ё зиндагӣ мекунем. бардорин азиз, марҳамат метавонед маълумоти бештарша аз ҳамин рақамҳо гирем. чорум замини фурӯшӣ. чорум замини фурӯшӣ мо бардорин азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар деҳаи райони Кӯйбешов. бардорин азиз, ҳамин хел маълумот 5 сотиқ заминай, дарахтои мевадиҳанда, шинондагиай, яъне ки боғай, метавонед ки хона ҳам кунед дар инҷа, гирди ванашда об ҳастай, яъне ки уже зиндагӣ кардесиянд, метавонед хона кунед, метавонед боғ, ҳамин хел иста 5 сотиқ замин. бардорин азиз, нархаш 60 000 сомона бо кадоми харидори аниқай гуфтагиай, бо арзонам мекунем ва муомилаи варианти алишиам дорад. агар вариант дошта бошад метавонед дар ҳамин рақамҳо пешниҳод кунед. марҳамат. мегзарем бардорин азиз ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши цирк қарор дорад. бардорин азиз,
як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 37 квадрати метр бардони азиз, об, свет, ремонти замонавӣ кардагиай. квартира дар наздикии супермаркети Сафар қарор дорад бардони, дар қарибиш мактаб, садиқ, яъне ки масҷид ҳамаш ҳастай, бе ягон камбудия метавонед ки бароҳат зиндагӣ кунед. нархаш 250 000 сомон бо кадоми харидори аниқай, бо арзонам мекунем, гуфтагай муомилам мекунем. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо метавонед бардора занг зада маълумоти бештарша гирем. дӯстон бошад наворма давом медем. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотона дареғ надорем. дӯстон азизам, я лайки бепул амонен, чӣ хонае ки дар кора ёки замин ёки квартира дар комментария нависем. мо кӯшиш мекунем ки ба шумо дар наворҳои оянда пешкаштон кунем. мегзарем бардорон ба шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи ёвон. дӯстони азиз, дар ҷамоати бешблок, ҳамихе бешблока бардони ҳамихе маълумот бахшиш. 7 сотиқ заминай бо яъне ки барои хона кардан тайёрай гуфтагия, яъне ки инҷода ҳуҷҷатош ҳастай, метавонед ки хона кунед. дӯстони азиз, хайхтон чӣ хел дидесен, дар инҷа уже ҳамсоёшам уже зиндагӣ кардааст. бардони азиз, нархаш 40 000 сомон бо кадоми харидори аниқай гуфтагия, бо арзонам мекунем. яъне ки баъд мошин катям алиш мешавад. агар мошин дошта бошед метавонед қатъи суми ҳами алиш кунед гуфтагия соҳибош. марҳамат метавонед вариантотона пешниҳод кунед ёки маълумоти бештарша гирем. мегзарем бардорни азиз ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе, исмоили сомонӣ, кӯчаи мирсаид миршакар. бардорни азиз, мирсаид миршакар, ҳамихе кӯча, хонаи 21 б, ҳамихе маълумот чӣ кардаган бардорни азиз. хайр дигар маълумотшам мегирем, яъне ки центрда қариба гуфтагиай. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад, доми детажа бардорни азиз, 30 квадрати метрай, обсветаш ҳастай, обсвети гарм дорад. ремонти беҳтарин кардагиай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш қоидавия гуфтагиай, ҳамаш шароитои зиндагиро дорад, медарои зиндагӣ мекунӣ. нархаш дӯстони азиз 190 000 сомон бо арзонам мешавад, муомилам мекунем гуфтагиай. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. агар шумо замини фурӯшӣ ёки хона ёки квартира ёки мошини фурӯшӣ ё ягон чизи дигар агар дошта бошем фурӯшӣ мехоҳед реклама кунед, дар номери имо WhatsApp бардорон роӣ кунед. мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем, яъне ки рекламаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ мо бардорни азиз якта дигар хонаи заминӣ дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. хонае ки ремонт кардагиай, ҳамаш қоидавиай, яъне ки маълумоти пурраша нагуфтем бардорни азиз, кадом деҳай, кадом районай, узури зиёд. агар кадомтон харидор бошен метавонед маълумоти зиёдтараша гиред. шаҳри ваҳдат гуфтагиам. 6 сотиқ замина дар хона кардагӣ тайёрай, дар хонаш тайёрай бардор ремонт кардагиай, обсветаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, яъне ки гирдаш маҳкамай. дурундам уже заминаштам, яъне ки соза метавонед ки ягон чи корем барои карточка, барои ягон киштизор ягон чи кардан мешавад. нархаш барадон 180 000 сомон бо арзонам мешавад гуфтагиай. ҳоҷатхона баняшам ремонт кардагиай, хона тайёрай барои зиндагӣ кардан. марҳамат, кадомтон харидор бошед метавонед маълумоти пурраша гирем. наҳам хонаи фурӯшӣ. наҳам хонаи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе. ҳамин хонае ки мебинед уже дар шоҳмансур уже дохил шудагиай. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона дохтагиай, яъне ки як сохтмош нопурай бардони азиз. хона детажа проект кашидагиай, якум этажаш уже бардоштагиай, дуюм этажаша уже монолитша рехтагиай, яъне ки уже метавонед ки дуюм этажашам бардорен, сохтмонаш нопурай. ошхона, ҳоҷатхонашам яъне ки ҳастай, фақат инҷа ипарда веремика хонам дохтагиай бардони азиз. об светаш гузарондагиай аниқ, яъне ки светшам гузарондагиай гуфтагиай соҳибош. нархаш барадон 180 000 сомон бо арзонам мешавад. хона бо гӯшти пухта бардоштагиай. метавонед агар кадомтон харидор бошед маълумоти бештарша аз ҳамин рақамҳо гирем. даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад якта дигар дар ноҳияи ёвон. бардони азиз, хонае ки уже тайёра деҳаи чилӣ, ноҳияи ёвон деҳаи чилӣ. 6 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагиай, об светаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳастай барои зиндагӣ кардан. хона тайёрай. дигар маълумоти бештарша бо телефон метавонем гуфтагиай бардони азиз. нархаш
170,000 сомона бо арзон ҳам мешавад ва варианти алишӣ ҳам дорад. Ба ягончи адмен мешавад гуфтагаи номаълум бо чӣ хай вариантҳо хутона пешниҳоди ҳамон квартира кати алиш мекунем мошин кати на рақамошон дар рӯи экрани шумо занг зада маълумотҳои хутона пешниҳод кунед ёки вариантҳотона пешниҳод кунед. 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар ноҳияи Вахш. маълумоти параш нонеста дӯстони азиз 5 сотиқ заминай 3 дар хона кардага хонаро уже ба асоин блок бардоштаган сохтмонош нопрай бардони азиз яъне ки кришаш ночаспондай гирдшам ҳуяй бардони азиз 5 сотиқ заминай 3 дар хона кардагай ами ҳамомшам ҳоҷатхонашам дар дурмуш кардагиян яъне проектшам тайёрай. нархаш 55,000 сомона бо кадоми харидори аниқай гуфтага бо арзонам мешава камтар дига маълумоти бештарша бо телефон гуфтага бардорон марҳамат метавонед занг занед. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад яктага дар ноҳияи Данғарай ки хонае ки тайёрай 8 сотиқ заминай 5 дар хона кардагай бардони азиз 5 хонаш даи парай бо даи парам хонаҳои калон ба уже фундаментош рехтагияе яъне ки бо дар пишти хона мағозачаи магазинчаи майдакам кардагай бардони азиз хона барои ҳама шароитош тайёрай гуфтагай соҳибуш яъне ки ошхона ҳоҷатхона ҳамом ремонт дорад бардони азиз об светшам ҳаста яъне ки маълумот бештарша метавонед бо телефон гирен. нархи хона 120,000 сомона бо кадоми харидори аниқай наличи сумкати бо муомила мешава гуфтагай бо арзонам мекунем гуфтагай рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти бештарша метавонед гирен. 13 хонаи фурӯшӣ. 13 хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қазиқалъа бардони азиз 8 сотиқ замин 3 дар хона кардаги тайёрай об свет ошхона ҳоҷатхона ҳамом баня кухни калидор ҳамаш ҳастай гуфтагай 4 тарафи хона бо семен блок маҳкамай дарахтҳои мевадиҳандам шинотагай ҷош нағзай гуфтагай об ҳастай. нархаш барадон 140,000 сомона бо арзонам мешава гуфтагай даврозаи нав задагиай кадом метавонед харидор бошед маълумоти бештарша метавонед гирен дӯстони азиз. ин буд 13 хонаҳои фурӯшии мо. дар комментария нависед ки кадом хона шумо агар дар кор бошад ёки замин квартира мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаштон кунем. хонаҳои фурӯштона дар номарои имо ватсап роӣ кунед то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.